Маша, Маш, калитку прикрой. ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Тасмим гирифтам ки имрӯз қати шумо як эфир баромада аз саломатиятон аҳволпурсӣ кунам. Чӣ хел шумо тамошобинони гиромӣ, хоҳарони азиз, ҳаматон хуб ҳастед? агар аз мо пурсон шавед, мо ҳама хуб, тинҷ, худоро шукр мекунем ки ҳар як рӯзи худованд бодагӣ ва шукрона мекунем. духтарои азиз, имрӯз ҳамин хел ҳаво наст, ҳаво гармам не, хунукам не, хел прохладный. Як шабудаи нағз дорад. Не буду, Маша, спасибо. Не буду, спасибо. Маша барои ман жвачка овардааст. духтарои азиз, имрӯз бовар кунед, крик душӣ мегӯянд ку садои дил ном кунем ман мешавад имрӯза эфира моя духтаро. имрӯз як дар инстаграм дар ҳақиқат як крик души як духтара шунидам, садои дили як духтара дида ҳамин қа раҳмам омад ки бовар кунед духтарои азиз, ман номи вай духтара муаррифӣ намекунам, барои ин ҳақ надорам. хулас дар ширкати Фаберли кор мекардааст ва хулоса фиреб кардиян ҳамон духтара, тамоми командаша гирифта бурдиян, дигар ҷо регистратсия кардиян. ин ҳамаш ба гуфти русокӣ подразумевает только одно: одамое ки худашон ҳамин аз дину илму ислом гап мезананд, ҳамин корова даст мезананд, беҳад як кори абид намегӯянд ку коре ки умуман дар ягон доираи одаму одамгарӣ, инсону инсонгарӣ ҷо намегирад. ин кори Фаберли, кори атомӣ, ин ҳамаш як чизи временное явление, чизе ки ин як вақти муайян ба ин чиз мебиёд, бо меравад духтаро, лекин ҳеҷ вақт сурати инсония мо бояд гум накунем. ба хотири ҳамин ростӣ беҳад раҳмам омад ҳамон духтар. Ба гуфтам эфир карданӣ будаму гуфтам ҳамин эфир ба дар бораи ҳамин духтар як нақл мекунам, барои он ки қати вай духтар ман шинос ҳастам. уже 5 сол аст ки мо қати вай салом алек дорем. беҳад раҳмам омад, кӯдакои майда дорад, мегӯд ки шабу рӯз мегӯд кор мекардам, лекин ана имрӯз омада апа дидед, мегӯд чӣ хел результат шуд. хай ман гуфтам барои ана ҳамин хотир манам рафтагӣ будам. гуфтам ана ҳамин хел духтарои азиз, имрӯз гулома ҳозир ман шумо нишон метиҳам духтаро, баъд суҳбатамона давом метиҳем. духтарои азиз, оиди маҳсулотҳои ширкати атомӣ бисёр савол аз бонувони азиз мешавад ки крем барои рӯй. духтаро, ана ин крем увлажняющий барои пӯстҳои хушк, наборкати ана ҳамин хел наборкати меравад, нархаш 3100 рублей. аввал ана ҳамин сиворотка истифода мебаред, ватни дискати ё ки бе ватни диск ана ҳамин хел дар рӯйҳоятон мемолед, баъдан аз болояш аз ана ин крем истифода мебаред. ин солнцезащитный не духтаро, ин просто увлажняющий барои тар кардани рӯй. баъдан духтарои азиз, боз як мавзӯи беҳад ҷиддӣ, мавзӯе ки ҳамаи духтаро оиди ҳамин савол метиҳанд, мепурсанд. ширкатҳо духтаро, дар ҳар ду ширкатам бояд кор кардан, чӣ гуна кор кунӣ, чӣ гуна дар ҳамаи ширкатам духтаро меҳнат кунӣ, кор кунӣ, самараи меҳнатода мебинӣ, ҳосили меҳнатода мебинӣ. лекин ҷое ки одаму одамгарӣ нест, ҷое ки аз тарафи наставник фишор ҳаст, унҷоа шумо духтаро коратон баракат намекунад. ана ҳамин духтарам бриллиантовый, рубиновый директор гуфт ё бриллиантовый директор гуфт, ростӣ ҳаминаша аниқ нафаҳмидаму. то ҳамин директори элитное қариб рафтагӣ будааст. ана ҳамин гуна ноодамӣ кардиянд. мегӯянд ку
тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунед? маҳз ҳамо одамое ки худашона ҳамин хел аз доираи ислому аз шариат набаромада гап мезананд, лекин дар амал бошад аз куфр мегузаронанд. ба хотири ҳамин духтаро чӣ гуфтаниям, ҳеҷ вақт аз пуршти пули ҳаром надавед, ҳеҷ вақт. ман хусусан ман ҳамин тарафдори ҳамин коро нестам. так смсотона хонама. ассалому алайкум духтари зебои ман Рудобаҷон, шумо ва аҳли оила ҳама нағз. ва алайкум салом модарҷони азиз Шаҳноза Аҳмадова. ва алайкум салом хоҳари азиз Ситоиш. салом. ва алайкум салом хоҳари азиз. духтаро ҳаматон лайка пахш кунед, аз ҳаматон хоҳиш мекунам. ана инҷа беседкаи бар ҳаво ва шишта. ду-се рӯз боз як рӯзи боронӣ буд. имрӯз худо ва шукр ҳаво нағз. ина бинед духтаро. Лёня! Лёня! Лёнь! Леонид! Настя! Лёню отправь, пусть вот эту салфетку в мусор выбросит. ин гулои ваям шукуфтааст. шумо аз куҷо мешавед? ман зодаи ноҳияи Ашт ҳастам. зодаи сарзамини зебои Аштзамин ҳастам. баъдан муқимӣ шуда 23 сол боз дар Федератсияи Русия зиндагӣ мекунем. худо ва шукр аллакай 23-24 сол мешавад. 24 сол мешавад. дар вилояти Оренбург ҳастем. Маликуша, вот вон ту салфетку подними, в мусор выброси. худоро шукр. духтарои азиз, онҳое ки шавҳари шумо рус не, шавҳари ман рус нест. шавҳари ман мусалмон. фарзандои ман фарзандои приёмӣ ҳастанд. ба фикрам барои ҳамин фарзандон пурсида истодаед. 4 фарзанди ман рус ҳастанд. ҳозир барои онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, гуфтаниам ки номи ман Рудоба. апа дигар қатӣ не Латифа навишта. не хоҳарҷон, тамоман не. аз ин хел одамо бояд худада дур кашӣ. духтаро ман соли 2000 всё, Алёня, в мусор надо было выбросить. Я выбросила. ана ин писарчаи ман вақте ки ба оиламон гирифтагӣ будем 3 сола буд. ҳозир 13 сола шуд, худоро шукр. 10 сол боз дар оилаи мо. номи ман Рудоба. духтаро ман худам зодаи Ашт ҳастам. ноҳияи Ашт, вилояти Суғд. соли 2003 ба ҳамин Федератсияи Россия омада бо падару модарам ҳаминҷа фарзанддор шудам. дар ана ҳаминҷо 4 кӯдакро соли 2016 ба фарзандӣ гирифта, ҳамчун оилаи приёмная семья, профессиональная приёмная семья. бо тарбияи кӯдакон машғул ҳастам. 8 фарзанд дорам. фарзанди калониям 24 сола, оиладор, соҳиби як фарзанд, як набера дорам. фарзанди ман худоро шукр дар кори давлатӣ кор мекунад. ман худам бошад бо тарбияи фарзандон машғул ҳастам ва боз дар ширкати Атомӣ, ширкати бонуфуз, ширкати беҳтарини кореягӣ кор мекунам. онҳое ки мехоҳанд ки бо ман кор кунанд, марҳамат духтаро, дар командаи ман, дар структураи мо ин хел гапу кор не. умуман дар оилаи калони Атомӣ ин гуна одам ҷудо кардан, одама чӣ хеле ки мегӯянд дуздидан, ин гапо нест духтаро. марҳамат, бо мо ҳамкорӣ кунед. ман фикр мекунам ки ҷое ки кор мекунӣ, бояд ту аз кор ҳаловат барӣ, на ин ки аз кор безор шавиву аз кор дилгир шавиву дилмонда шавӣ, балки аз кор бояд мо ҳаловат барем духтаро. ана ҳамин онҳое ки ана ҳамин одаму одамгария пеша мекунанд, дар ҷодаи корашон албатта муваффақ мешаванд. барои баъзеҳо пул аз ҳама муҳим аст. барои манам муҳим. ман намегӯям ки ман не пула дӯст намедорам. не, барои манам муҳим. лекин аввал инсонията пеша кардагӣ ҳастам ман. ана ҳамин духтарои азиз.
ҳозир смсотонро мехонам. Латифа. Так, пеш тамошо мекардам. Бале, хоҳарҷон. Узбекистон ба пеш. Саломат бошед. ассалому алайкум. Апаи Рудоба, фарзандои қабулкардаато мусалмон кардагиед. мусалмонӣ қабул кардагӣ нестанд фарзандои ман. Духтаро, барои чӣ? Барои он ки ман ҳақ надорам ки инои маҷбурӣ ягон дина қабул кунанд, маҷбур кунам. Ҳамаи ин чизҳо духтаро аз рӯи ҳамаш ҳуҷҷат мешавад. Ҳамаи ҳуҷҷатҳо ман бояд ин ҷавобгарӣ, хулоса ин чиз тамоман дигар хел сурат мегирад агар ман инои маҷбурӣ гӯям ки қабул кунанд исломия ё ки мусалмония. Фарзандои ман боварӣ дорам ки вақте ки Настя 18 сола шуд, оиладор шуд, албатта ман як оилаи тоҷик ба шавҳар метиҳам. Ана он вақт уже балоғат ба ки расид, худаш добровольно, яъне хоҳиши худаш ки қабул мекунад. Салому алейкум, апаҷон, шумо чанд солаен? Ва алейкум салом, ман 44 сола ҳастам. Так. Сумайя, ассалому алейкум, апаҷон, ман беҳтарин гулҳо, ман Майсара. Ва алейкум салом, Майсараҷон, беҳтарин хоҳари азиз. Духтаро, лайка пахш кунед. Так, Зебунисо Самиева, салом алейкум, ман қати шумо кор кунам, дастгирӣ мекунед? Бале, духтаро, бале. Духтаро, оиди кор акнун чӣ гуфтаниям? баъзан вақт духтаро номнавис мешаванд, мебиёянд, мегӯянд ки структураи мана созед. Ман худам группава даромадан наметавонам, яъне ки группаи корива пайваст шудан наметавонам. Шавҳарам иҷозат наметиҳанд. Мумкин ки ман личкатон ба кор кунам. Духтаро, вақте ки шавҳаротон иҷозат наметиҳанд, ман доимо мегӯям ки ман тарафдори оне ки ба ҷоӣ аз шавҳаратон кор кунед, тарафдори он нестам. Духтаро, ман против ҳастам. Шумо розигии шавҳар, оила, хешу табор, масалан ами хуштома, хусур, ҳамашоно гирифта баъд кор биёед. Ман намехоҳам ки пагоҳ мана гӯянд ки ана фалони Рудоба модари 8 фарзанд кори ба ҷоӣ мекардасу, бероҳагӣ мекардасу, ана духтари мана ё зани мана ҳамин хел роҳи пулкор кардан ба аз ман ба ҷоӣ даъват кардааст. Не, духтаро, ин кор ба ман тамоман тарафдор нестам. Ман тарафдори онам ки ҳама чиз шоду равшан бошад. Шумо ба ҳузур кор кунед, тарсу ваҳм катине ина шавҳарам мебиёд, баъди обед занг занед, то обеда занг занед. Ин хел кор намешавад, духтаро. ба хотири ҳамин ман дастгирӣ мекунам барои нюансҳои корро фаҳмондан, барои кора, мисол тактикаи корро фаҳмондан ман албатта дастгирӣ мекунам. Дастгирӣ, мисол шумо коркун бошед, рекламаҳотона бепул мекунам. Лекин вақте ки шумо мегӯед ки шумо линияи мана созед, ман бадтар корро сар мекунам. Ин хел ба не, духтаро, ин хел ба намешавад кор. ва ногуфта намонад, духтаро, ки дар ҷодаи кор роли наставник беҳад калон аст, духтаро. Ман фикр мекунам ки наставник бояд, медонед, наставники бохират бошад, яъне ки бо чӣ хел гӯям, забони русикати ҳозир перевод кунам. Бисёриҳо забони русикати бисёртар савол метиҳану мепурсанд. Хират ҳамин хел ки вақте ки синду сол уже аз 30-35 боло шуд, бояд занҳо ва мардҳо ва ҳама ва хират пайдо шавад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки агар ақлу хират бошад, ҳамаи кор хуб мешавад. Агар хират набошаду мо гӯем ки фақат мақсади мо пулкор кардан, не, агар фақат пулкор кардана мақсад гузорем, духтаро, мо тамоман аз раҳмкаи одаму одамгарӣ мебуроем. Акнун бахшиш ки имрӯза эфира мо камтар воспитательно психологически шуд, лекин чизе ки ҳаст, чизе ки дар ҳаёт ҳаст, ман ҳамина имрӯз қати шумо суҳбат дорам. атоми беҳтарин ширкат, шуморо низ интизорем. Марҳамат, духтарои азиз, ба командаи мо, ба командаи беҳтарин, ба командае ки
дар ҳақиқат шумоя мо иззату ҳурмататонро ба ҷо мебиёрем. Албатта ки дастгирӣ мекунем. танҳо аз тарафи шумо нияти кор кардан, мақсад, ғайрат дошта бошед, албатта ҳамаш мешавад. биёед акнун гулҳоро аз наздик нишон диҳам. духтаро инҷа сета сушилка, духтарои азиз, ҳар рӯз ҷомашӯӣ. анако мебинед, духтаро, турецкая роза ба фикрам ном дорад. Ин ина духтарои азиз. Хадижа Азимова, ассаламу алейкум, очень красивые цветы. Ва алейкум салам. Что хочу сказать, русскоязычные девочки, узбечки, таджички, пожалуйста, в нашу команду. Мы на 3 языках проводим обучение. У нас есть 3 группы: узбекская группа, таджикская группа и для русскоязычных русская группа. Пожалуйста, присоединяйтесь к нам. С нами работают самые лучшие, успешные девочки в моей команде. Видите, девочки, я успеваю еще заниматься цветочками, ухаживать за ними, и еще работаю онлайн. А здесь у нас идет уборка, девочки. Где уборка рафты 100 даст? Она и доктора, не надо снимать, мне говорят. Потише, потише, у меня эфир, девочки. Вот, девочки, я новенькая, Хадижа Азимова. Добро пожаловать, Хадижа, моя дорогая. Пожалуйста, присоединяйтесь в нашу команду. А чему у вас обучаете, сестра? Я работаю в компании Атоми, корейская компания. И со мной работают большое количество женщин, девочек, студенток. И я обучаю их, как строить свой бизнес, как строить свою команду и зарабатывать в этой компании. Выйти на доход. Ассаламу алейкум, гулҳотун хуҷан ба ёдам омад. Мо ҳамроҳи оиламон ҳозир дар шаҳри Краснодар тӯли 5 сол инҷониб зиндагӣ мекунем. беҳтарин хоҳари азиз, ана ҳамин заррае бошадам, ёди ватан, дили шумоя шод гардонам. гуфта ман ҳамин гулҳоя барои шумо ҳозир навор карда истодам. духтаро, онҳое ки дар наздикӣ ҳастанд, биёед ба хонаи мо. Потише, Настя, пожалуйста, потише. Настенькаи ман қатъи духтаро уборка дорад. фарзандои хоҳарам омадагӣ. ана инҷа чӣ хел, духтарои азиз? ина духтарако, инҷа клубника. Клубникаи духтаро як сатил клубника чиндем. ина бинед. соли оянда ана инҷа ваям дигариш ваям клубника мекорем. ана ҳамина дидед, духтаро, ана ҳамин тобистон ба мегирам, дигар ваёва мешинонам. дигар ана ин агарочаҳои майдава мешинонем. ана михел, духтаракои азиз. Услышала, Ападжон, ознакомлюсь, баракаллаху фики. Так что давайте, кто хочет работать со мной в мою команду, пожалуйста, пишите на мой WhatsApp, девочки. Я еще дополнительную информацию вам дам через WhatsApp. Здесь же все нюансы не передашь. Через WhatsApp все вам объясню, как можно работать, как можно зарабатывать. Пожалуйста, давайте с нами. Присоединяйтесь в нашу атомианскую семью, команду. Нозанин, Созен Хубен. ана михел, духтарои азиз, дар чӣ хеле ки гуфтам, командаи мо инсонияту одаму одамгария пеша кардагӣ ҳастем. барои ҳамин биёед бо мо ҳамкорӣ кунед, духтарои азиз. Золушка, салом хоҳар, шумо нағзми? Ман аз Ашт, агар одатон дида Ашт ба ёдам омад, 6 сол инҷониб ман дар Россия. Ва алейкум салом хоҳари азиз, хуш омадед ба эфири мо, ба канали мо.
онҳое ки то ҳол обуна нестанд, марҳамат обуна шавед. Онҳое ки то ҳол ба ширкати бонуфузи атомӣ номнавис нестанд, марҳамат номнавис шавед. Маша, скажи пастар. зани хубу беҳтарин, ҳунарманд, дилкушоду так дилкушоду меҳмондӯстед. баракататонро аз ин зиёда кунад илоҳо, омин. ҳазор раҳмат. Дила Шарифова навиштагӣ. саломат бошед. ҳар бор влогои шуморо мебинаму модару хоҳаронам ба ёдам меоянд. раҳмат, шуморо дида вақтам хуш мешавад. саломат бошед хоҳари азиз. Ф навиштагӣ, номашон навиштагӣ не. саломату сарбаланд бошед. ташаккури зиёд. ман беҳад шод ҳастам ки ҳамин гулои ман дили шумоя каме бошадам шод мекунад. онҳое ки дур аз ватан ҳастанд, камтарак бошадам, вақташон хуш мешавад. бобо Мурод говорит привет. номи ман Фарангиз. беҳтарин Фарангизҷон, хуш омадед хоҳари азиз. ана ин духтаро начиной светилник шабба ана ҳамин ҷаҳош, ана ҳамин ҷойҳои ваяш гиром мешавад, ҳар ранга шуда. ба нағз мебинам ҳамин хел чизҳои уют саздават мекардагия. ассалому алайкум, яхшимисиз? Самарқанддан кузатаяпман. ва алайкум салом, яхши, раҳмат, хуш келибсиз эфиримизга. апаҷон сахтум нарасаву чӣ ба сатр намекунен? зани мусалмон набояд мояшро нишон диҳад. Али навиштагӣ. сахт намерасад барои ман. барои сатр кардан, сатр ба ҷавобгӯ шудан дар кор. на ин ки сатра куниву поён кинотеатр бошаду ҳаёт кинотеатр бошад. барои ҳамин ман бисёр сатр мекардагиҳоя медонам ки худашон сатр мекунанд, лекин ҳаёташон кинотеатр, худашон монанди артисткаву раққоса. ин гуна сатр кардан ба фикрам ки беҳтараш ки сатр накунӣ. номи сатр карда ва доғ оварда, номи сатр ба номи поки сатр ба доғ овардан, беҳтараш ки сатр набандӣ. гап дар сатр кардан нест. албатта ки бояд зан сатр кунад, лекин хайр ман ҳозираш ба барои сатр кардан тайёр нестам. ман румол мепӯшам, албатта румол мисол дар хона, дар берун ҷойҳои лозимӣ ва румол мепӯшам, лекин сатр ин кори шахсии ҳар як одам аст. вақту соаташ кати сатрам мекунем. али навиштагӣ. шумо фикр мекунед ки ҳамаи сатрпӯшо мӯйҳояшон маҳкам аст, роҳи дурусти зиндагӣ интихоб кардагӣ ҳастанд. гап дар сатр пӯшидан нест. сатра пӯшиву гуноҳ кунӣ, анавай гуноҳи азим аст. бале, дарахти олуча. так онҳое ки лайка пахш накарданд, аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайка пахш кунед, духтарои азиз. ва оиди сатр гуфтаниам ки ана ҳамин али навиштагӣ, намедонам ки бошанд ин кас. оиди сатр кардан, сатр ин ҷавобгарии ҳар як кас дар он дунё. ҳар кас худаш ҷавобгариша мекунад, барои ҳамин саволу ҷавобаша худаш мекунад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ин кори шахсии ҳар як одам аст. ассалому алайкум, апаҷони ман Нодира Элмирзоева. ва алайкум салом Нодира, хоҳари азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо.
созен хубен апаҷон, рост меган. оиди чӣ нодираҷон? Рост баъзе сатрпӯшҳо мебинам пои луч мебурон эфир мекунанд. барои ҳамин ман тоҷикӣ намедонам, гапираману кам кам. тоҷикӣ надонед, узбекӣ нависед, ман тоҷикӣ ёки русӣ ҷавоб метиҳам. хушбахт бошен. оиди сатр. хайр нодираҷон, ҳамин хел нест. сатрпӯшҳои бисёра ман медонам, беҳад бисёра медонам, ки сатра мепӯшанду ҳаёт, аммо лекин каша, зиндагӣ каша, ин хелам намешавад. охир сатр бояд намуна, зане ки сатр мепӯшад, ин зани намунавӣ бояд бошад. акнун ба фикри ман сатра пӯшиву як каса ғайбат кунӣ, сатра пӯшиву берун баромада худада намоиш диҳӣ, ин ба фикрам ки аз ин сатр пӯшидан напӯшидан беҳтар. ҳар кас барои худаш ҷавоб медиҳад. бале бале, по-русски говорите. Добро пожаловать в наш эфир, в наш канал. Очень рада новым подписчикам. Те, которые еще не подписались, пожалуйста, подписывайтесь. Кстати, девочки, мой сейчас я вот новую ссылку на свой инстаграм здесь закреплю. Заходите в мой инстаграм, девочки. Духтарои кинав ба ҳамин эфири мо пайваст шуданд. духтаро ман саҳифаи нави инстаграм кушодам. духтаро марҳамат ба саҳифаи инстаграми ман пайваст шавед. пайваст шавед дар инстаграм. ман ҳаррӯза зиндагимоя навор мекунам ва порчаҳоро аз лаҳзаи ҳаёти мо дар инстаграм мегузорам. духтаро ҳар рӯз навигарӣ, ягон навигарӣ, оиди фарзандо, оиди пухту пас, оиди кор, ҳамаи навигариҳо дар инстаграм ҳаррӯза ҳаст. саҳифаи нави инстаграмамро духтаро дар ҳамин силкаи каналам закреплено мекунам, дар силкаи комментария закреплено мекунам. марҳамат дароед, обуна шавед ва аз наздик шинос мешавем. аз наздик оиди фарзандом, оиди кор савол бошад медиҳед, ҳамаи саволотон ба ҷавоб мегиред. асаб ором мешавад вақти боғи гулзори шуморо мебинам. саломат бошед хоҳари азиз. гап сатрпӯшиба нест. барои одам дили покиза дошта бошӣ, сидқат бар худованд рост бошад, аммо ҳам сатр аст. ҳазор раҳмат Диля Шарифова. хайр, мо рости ягон каса ғайбат намекунем, ягон каса ҳаёташ ба памеха намешавем, ҳаёти ягон каса вайрон намекунем, ягон фарзанди ягон инсона барои бепадар шуданаш ба боиси бепадар шудани фарзандои одамон намешавем. барои ҳамин мо зиндагии оромонаи худамоя пеш мебарем. ягон кас ки ман кордорам нестам, ина мешавамам. барои ҳамин ана ҳамин хел ҷавоби ман. апаҷон, мо аз шаҳри Москва биёед хона ба меҳмонӣ. ҳазор раҳмат хоҳари азиз. насиб духтаро, ман дар нақша дорам ки моҳи август шаҳри Екатеринбург меравам, аз он ҷо ба шаҳри Москва меравам. нақша дорам, албатта худованд розӣ бошад мешавад ҳамаш. Москва меравам, аз Москва Тоҷикистон, хулоса круиз мекунам. худатон шоҳид ҳастед, тамошобинони гиромӣ, ки вақте ки ман дар ширкати атомӣ кор намекардам, умуман аз хона берун баромадан наметавонистам. барои чӣ? барои он ки рости ман маблағи зиёдатӣ дар даст надоштам. маблағома ман ҳамаша барои харидорӣ кардани маҳсулот расход мекардам, барои дигару дигар проблемаҳо. вақте ки ширкати атомӣ дар ҳаёти ман пайдо шуд, духтаро, ман рости ҳамин чӣ хел гум зиндагимо мегузашт. ҳамаи чӣ буд барои фарзанду сару либос, продукта барои ҳамаш буд, лекин пули зиёдатӣ набуд. ина худатон шоҳид шудед ки барои фарзандам хона харидем, мошин харидам. худоро шукр мекунам ба ҳар як рӯзи додагиш. ва гуфтаниам ки дар ҳақиқат духтаро ширкати атомӣ беҳтарин аст. ман доимо наставникамба мегӯям ки барои чӣ маро барвақт даъват накардед, барои чӣ ман 2 соли ҳаётама дар зери фишори наставникҳо гузоштам ҳамунҷа.
расходҳои беҳуда кардам, розыгришҳои беҳуда, сарфаҳои беҳуда кардам. Ман барвақттар медонистам духтаро барвақт меомадам, ҳоли атомӣ ва ман як званияи муайяна ноил мешудам. нодира элмирзоева, хонаҳои шумо ҳамин хел манба маъқул. саломат бошед, биёед хонаи мо меҳмонӣ, шаҳри Медногорск ба. иншаалло биёед, интизори шумо мешавем. раҳмат раҳмат духтаро, ман худо хоҳад Москва равам, ягон ҷо вохӯрӣ ташкил мекунем, чихеле ки дар Сургут дар як кафеи тоҷико вохӯрӣ ташкил кардем. ана ҳамин гуна дар Екатеринбург ҳам ва дар шаҳри Москва вохӯрӣ ташкил мекунем. моҳи август ман Тоҷикистон меравам. марҳамат, када душанбе хонаи ман меҳмонӣ биёед. ҳатман. так, нодира Элмирзоева, иншаалло биёед. албатта духтаро, худо хоҳад меравем. хай ҳамин хел духтарои азиз. ҳозир оиди фарзандон пурсидан, як кас савол додан ки барои чӣ фарзандотон номи русӣ доранд. барои он ки духтаро, чихеле ки гуфтам, 4 фарзанди ман ба фарзандӣ хондагӣ фарзандои приёмна ҳастанд, яъне ки ба фарзандӣ қабул кардагӣ. ман ҳамчун профессиональная приёмная семья ҳастам, яъне ки ин фарзандо ҳамашон дар қайди давлат ҳастанд, дар назорати давлат ҳастанд. ана ҳамин гуна хулоса. так, ҳозир сатра барои реклама мепӯшанд. бале, ҳамин гуна ҳаст. так, фарзандотон набирачатонам созанд, ми келини нозанинатон шихел. худоро шукр, келин беҳад нағз. дина келин омадагӣ буд, қурутоб омода кардагӣ будем қати келинам. ассалому алайкум апаҷон, рост мегӯед, ман ҳам 7 сол мешавад дар Москва. ман ҳам намекунам 2-3 румол кашидагӣ, шавҳарошона ҳурмат намекунанд. бале хоҳари азиз, як шавҳар не 3-4 шавҳара алиш мекунанд, бо забони дароз кати гап мезананд. албатта шумо модари беҳтарин апаҷон, ҳазор раҳмат. онҳое ки хоҳиш карданд ки забони русӣ кати ман гап занам, апаҷон, имрӯз ман зодрӯз дорам, дуо кунед, дуои шумо қабул мешавад, дили соф доред. худованд ба ҳамаи орзуҳотон расонад. хоҳари азиз Нодираҷон, шумои бо зодрӯзатон табрик мекунем. илоҳим 100 сола шаведу баъд аз он пир шавед. ҳеҷ вақт ғами зиндагӣ набинед. модари хушбахт бошед, зани хушбахтарини рӯи дунё бошед. доимо дар иҳотаи фарзандону наздикону пайвандонатон бошед. бори дигар зодрӯзи ҳуҷастатон муборак бошад. раҳмат, омин навиштанд. саломат бошед хоҳари азиз. Сейчас вот попросили, чтобы я на русском объяснила. Те, которые недавно присоединились к нашему каналу, к нашему эфиру. Меня зовут Рудоба, мне 44 года. У меня 8 замечательных деток, 4 девочки, 4 мальчика. 4 моих детей приемные. Так, 10 лет уже мы как профессиональная приемная семья. Я занимаюсь воспитанием детей, сижу дома и работаю в компании «Атоми». Это компания корейская. Тетя, вы в Иране живете? Нет, мы не в Иране живем, мы живем в Оренбургской области. Так. агар мегуфтен баъзе одамҳо сатрдор ҳамин хел рафтор мекунанд, нағзтар мешуд. ҳама ин хел нест ку сатр фарз аст. албатта сатр фарз аст, ман ҳичи нагуфтам. Тетя, я казах в Казахстане. Да, мы почти на границе Казахстана живем, в Оренбургской области, в сторону Соль-Илецка. Знаете, да, Домбаровка, Соль-Илецка, вот там мы живем на границе. раҳмати калон, ман шуморо расо ҳурмат мекунам. раҳмати калон, ҳамин хел фарзандотон ақлу расо. саломат бошед. Вы таджичка? Да, я таджичка. Да, я таджичка.
Красивый язык таджикский. Спасибо большое. Очень красивый, мелодичный язык. Но я не знаю. Ну вот я поэтому на русском с вами говорю. Азиз Бахриев, салом, ойти наз мишумо. Валейкум салом, наз, рахмат. Шумо чӣ хайр? Хуш омадед ба эфири мо. Онҳое ки нав пайваст шуданд. онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, ба ширкати бонуфузи атомӣ марҳамат, бо ман ҳамкорӣ кунед дар командаи ман. Аз куҷо шумо? Ман худам зодаи Тоҷикистон ҳастам. айни замон дар Федератсияи Россия дар шаҳри Оренбург зиндагӣ мекунам, дар вилояти Оренбург. онҳое ки лайка пахш кардагӣ нестанд, марҳамат пахш кунед духтаро. Апаҷон, шумо ба соат чанд шуд? Мо ба соат 9 шуд ба фикрам. 9 шуда. фарзандо футбол бозӣ карда истодан. Ҳозир камтар фарзандои навор кунам, ҳам бозишона. Баъд қатъи суҳбатамои давом мекунем. ана инҷа фарзандо бозӣ дорад. инҷа бошад уборка давом дода истодааст. Очень приятно, апа. Взаимно. Так, дусат дорам. Знаете, да, такую песню, тоже таджикский язык? Да, знаю. шумо барои ҳамон кӯдакоро нигоҳбин кардантон, ҳам сатр ҳам ҳаҷатон қабул шудагӣ, хоҳарҷони ман. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ташаккури зиёд. беҳад шод мешавам вақте ки суханҳои хуб менависанд духтаро. Бовар кунед, одам дилгарм мешавад барои канал бурдан, барои кор кардан умуман. Шумо чӣ гражданини РФ, апа? Бале, ман шаҳрванди Россия ҳастам. уже тӯли 15 сол зиёд шуд. Это ваш дом большой какой? Да, это наш дом. Это вот мой огород, мои цветочки. Вот это моя беседочка. Видите, девочки? Я сняла цветочки, потому что ветер был сильный. Я цветочки сняла. Завтра повесим вот туда вот. Вот туда наверх. Так вот. Так, ягон рӯз ҳамон огородтонро як видео мекардед, Нодира Элмирзоева. Албатта, Нодираҷон, пагоҳ иншоалло видео мекунам. Вы в России работаете? Да, я работаю в России. Агар малол нашавад? Не, малол намешавад, мекунам. Так, вы гражданин России? Да, я гражданка России. хай, духтарои азиз. апаҷон, набератон чанд моҳа шуд? Дандон баровард? Бале, наберам дандон баровард. духтаро шир биринҷ пухтем. вақте ки дандон баровард, ба фикрам видео кардам ё накардам, ба хотирам нест. наберам дандон баровард. уже 3-4 дандон баровардагӣ. 9 моҳа шуд. А кем вы работаете в Оренбурге? Я занимаюсь воспитанием детей и работаю в компании Атоми, корейской компании. Муборис, салом ба ҳама. Ва алейкум салом. хуш омадед Муборис ба эфири имрӯзаи мо. Машада салом гӯед. Ман ҳамон апа Мавлуда навиштан. саломат бошед. Машава салом мегӯм ҳатман. Маша ва Настя ва ҳамашва салом мегӯм. пагаи дига аллакай лагерои фарзандо саршудагӣ. Лёня Кати Лиза санатория мераванд. 21 рӯза дамгирӣ мераванд. 21 рӯзаш духтаро 36 ҳазорӣ, ҳамагӣ 72 ҳазор мова аз тарафи давлат маблағ ҷудо кардагӣ. маблаға имрӯз рафта пардохт кардам. иншоалло пагаи дига аллакай духтару фарзандои ман 2 нафараш дамгирӣ меравад 21 рӯз. баъдан уже сеюм сизомба Ҳасан Ҳусейн, Маша, Малика, Настя меравад. 14 рӯза ва ваё ино меравад. Азиз Баҳриев, апа шумо тез прямой эфир карда меистед? бале, ман тез эфир мекунам. бачаи ман дар 6 моҳагиш 2 баровард, дигар набаровардаст. 9 моҳа шуд. 1 сола шавад, яку якбора ҳамаи дандоноша мебурорад. Значит, вы на 2 языках общаетесь. Давайте, у вас сложным это. Теперь добавим 3-й язык. Вы турецкий или узбекский или казахский знаете? Узбекский знаю, да, немного знаю. Казахский тоже понимаю. Но на 3 языках сейчас не могу говорить. Сложновато. Ана Михаил духтарои азиз. хай, духтаро, тамошобинони гиромӣ.
эфирамои ба охир расонем. Аллакай овози кӯдако баланд шуда истодааст. Так, тогда поехали. На узбекском я буду задавать вопросики. К сожалению, у меня времени нет с вами вот так вот на узбекском разговаривать. Задайте вопросы в комментариях, я вам отвечу. Хай апаҷон, шабои хуш. Ба ҳаматон ташаккури зиёд барои дар эфири ман иштирок кардагитон, тамошо кардагитон. Пайрав. Салом апаҷон, созем хубен? Ман шуморо 2 сол мешавад тамошо мекунам аз Тоҷикистон, ёбон. Саломат бошед. Инҷа не только духтаро. Духтарои азиз, то эфирҳои оянда ба ҳаматон ташаккури зиёд. Спасибо большое всем за добрые слова, за комментарии. Всего вам хорошего. До эфирҳои оянда. Саломат бошед.